бузургон шаманд ки дар торикиҳои замони худ нур меафкананд. нури дониш, нури маърифат, нури адлу нури тадбир. қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо нависандаи халқии тоҷикистон Фазлиддин Муҳаммадиев мебошад. Фазлиддин Муҳаммадиев замоне ин гуна мактаби адабиеро роҳбарӣ мекард, дарс мегуфт бо каломи возеҳу бо килки воқеънигорӣ. маҳз ҳамин воқеънигорӣ дар эҷодиёташ буд ки Фазлиддин Муҳаммадиевро ҳамчун адиби беназиру бузурги тоҷик ба ҷаҳониён шиносонид. вақте ки падарам дар ҳаёт буданд, ин хона серодам буд. ҳар рӯз қариби ки мо меҳмондорӣ доштем. як худи ҳамсоямо медонед чӣ хел ҳамсоя доштем. ҳамсояи бузург, Фотеҳ Ниёзӣ, Икромӣ, Улуғзода. қариби ки ҳар рӯз инҷоба базми шеъру суруд буд. вақте ки падарам бо Бозор Собир дар рӯи сценарии филм кор мекарданд, Бозор Собир ҳар рӯз меомаданд хона ба ҳаминҷоба сари ҳамин мизба кор мекарданд. Указ тушбера бисёр нағз медидем. Амба мефтанд ки Саодат Бону пага мебиён тушбера тайёр бошад. ҳам хӯроки нағз медидагишоно моба пешакӣ мегуфтанд. Ман он вақт кор намекардам, кӯдакам майда буд. ҳаракат мекардем ки хӯрокиҳои дӯстдоштишона тайёр кунем. фақат гапҳои некашон дар хотир дорам. фақат насиҳат мекарданд ки зиндагие чӣ хел бояд бошад аз хурдӣ. падарам албатта хӯрокҳои миллия нағз медиданд. бо худашон пухтанашам нағз медиданд. Улуғзода кати ҳар сари чанд вақташона ёфта ҳамроҳ мепухтанд. хонии Улуғзода ба амакамам ошпазия нағз медиданд. ман он каса амак мегуфтам, барои ин ки мо ҳамиҷа наздашон ба назди назарашон ба калон шудагӣ. албатта халати сафед мепӯшидану ҳама қоидавӣ мекарданд. мисли ошпазо ошҳои нағз мепухтанд. агар хештабори мо биён, агар дадем ош мепухтанд рӯи ҳавлиба, оштомба, оши бисёра, лекин сони охираш ба хандаовар мешудуд. барои ин ки кайки оша мекашиданд ҳамхел мешудуд ки гӯшташ нест. барои ин ки вақти ош пухтанба ва чанд бор чашидагию намакашаю ҳамхел воқеа шудаги як бор ё ду бор. дигар вақт ҳама вақт шӯре мепухтанд. ҳамто ки аз хона даромаданд, хона равшан мешудуд. ханда, гапи нек, гапи хуб. падар набошад агар хона торик буд. бисёр сафарҳои корӣ доштанд. кайки набошанд, инҷа хона торик, ҳишкӣ нест. се кас мо мемондем. се кас модарам катида, ману хоҳарам модарам мемондем. ҳамто ки омадан духтаро шумо чӣ хел гуфта мепурсиданд, хона равшан мешуд. инҷо утоқи кории нависандаи халқии Тоҷикистон Фазлиддин Муҳаммадиев мебошад. ана ин мизи корие ки дар инҷо бештар эҷод мекард. намедонам вақте ки инсон дар инҷо медарояд ба дилаш як ҳиссиёте пайдо мешавад. намедонам аз куҷо бошад. инҷо утоқи кории падарам аст. он кас эҷод мекарданд шабу рӯз то ягон асар пайдо шуданаша шабу рӯз вая фикр мекарданд, лекин асосан шаба менавистанд, рӯи коғаз меоварданд. чандин боро вая аз нав менавистанд, маслиҳат мекарданд, чоп мекарданд, таҳрир мекарданд, боз аз нав нигоҳ мекарданд, боз таҳрир мекарданд. асарнависӣ кори осон мебуд. китобхонаи падарам бисёр калон буд. аз
сабабе ки аз оила калон шуда зиёд шуд. Баъд мо аз як утоқи калон ба утоқи майдатар кӯчондем. Як қисмати китобҳоя зиёда аз 700 ман китобхонаи давлатӣ ба номи Абулқосим Лоҳтиба бурда тӯҳфа кардам. Инҷа ба мондагиҳош як қисми ночизи мондагӣ. Нисфаш ба забони тоҷикӣ, нисфаш ба забони русӣ. Як қисмати дигараш ҳамеш дастхат дорад. муаллифо тӯҳфа кардагӣ аст. Дадем куҷо ба ки нараванд китоб меоварданд. Агар 2 чамадон дошта бошанд агар яктеш ва албатта китоб буд. ҳама тарафи дунё китоб меоварданд. китобҳои нағз мо ва ҳамеша нигоҳ доштем. баъд набераҳоам китобхонаи сар кардагӣ китоб мехонанд. китоби бобошона ҳамеша хондагӣ аллакай. мана инҷа ба китоби Чингиз Айтматов дуроҳаи бӯронӣ. Он кас ҳам ҷӯраям буданд. бисёр рафту омад доштем. меомаданд хонаму баъд дадем чандин боро рафтагӣ Қирғизистон, баъд Москав ба кай зиндагӣ мекарданд. китобҳои Абдулло Қаҳора, пьесаҳои Абдулло Қаҳора тарҷума кардагӣ. тарҷумониам бисёр мекарданд. дар ин хона устод Фазлиддин Муҳаммадиев аз соли 1967 то соли 1986 зиндагонӣ кардааст. ҳоло қадамҷоаш холӣ нест. дар ин ҷо фарзандон ва наберагонаш зиндагӣ мекунанд. инсоният бе талош бе заҳмат ба ҷое нарасидааст. танҳо шахсе дар ҷамъият эътироф мегардад ки барои халқу миллат хизмат кардааст. ана ҳамон чашми бехобу сӯзу заҳмати устодонаи Фазлиддин Муҳаммадиев буд ки ӯро машҳур кардаву меҳри каломашро бар дили ҳамзамонону ояндагонаш нишонд.